рӯзи гузашта корбарони озоди видео дар ихтиёри мо навореро гузоштанд ки дар он дида мешавад ки чӣ гуна аз растаҳои бозор қулфинайҳоро бармечинанд ва ба мошин холӣ мекунанд. тавре ба радиои озодии масъулон гуфтанд ҷамъоварӣ ва маҳви қулфинайҳо дар пайи шикояти харидорон аз сифати бади он сурат гирифта буд ва имрӯз меваи тару тоза зиёд аст. қулфинай аз вилояти хатлон ба шимоли кишвар оварда мешавад. Ба гуфтаи тоҷирон ва шоҳидони айнӣ дирӯз тақрибан 3 тонна қулфинай аз фурӯш гирифта шуд. Сабаби маҳви қулфинай дар рӯзи душанберо имрӯз Маъсуми Муҳаммадраҷаб аз тоҷирони бозор суол кард. Sifat bayram shudagi. Ta'sir nakard, qiymat nashud. 7 somona. Barای ag'ba az janub inja ovardan qiymat ne? Chkel ovardi. Sprinter ovardi. Dara namonde dar ag'ba. хабарнигори радиои озодӣ бо истифода аз фурсат нарху навои сабзавоту меваҷотро дар бозори Панҷшанбе омӯхт. имрӯз нархи 1 кило қулфинай аз 5 то 7 сомонӣ аст. барои харидорон 1 кило гелос бошад бо қимати 30 сомонӣ пешниҳод мешавад. нархи 1 кило бодринг аз 5 то 6 сомонӣ ва аз помидор бошад 14 сомониро ташкил медиҳад.